حتی که رئیس دولت اشکری چقدر як сокини ӯзбекистон талош дорад писари 23 солаашро аз ҷанги Украина ба ватан баргардонад. Вай мегӯяд писари ӯро бо фиреб аз Русия ба ҷанги Украина бурданд. ин зан дар суҳбат бо бахши ӯзбекии радиои озодӣ гуфт писари вай Акбар Қурбоновро бо ваъдаи кор ба майдони ҷанг фиристоданд. Розагул Бобоева як моҳ боз дар Тошканд дар бадари сохторҳои давлатӣ мегардад. ӯ талош дорад писарашро аз марг наҷот диҳад. Акбар ҳам бо фиристодани наворе ба хонаводааш хоҳиш кардааст ки онро дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунанд. халқим, президентим, халқи ман, президенти ман, агар мо кӯшиши фирор кунем моро мепаронанд. агар аз рафтан ба ҷанг саркашӣ кунем мезананду маҷбур мекунанд. ман метавонам бигӯям ки кай ва дар куҷо шаъну шарафи одамонро пас заданд. медонам ки дар куҷо ӯзбекони зиёдро дафн карданд. волидони он бечораҳо ҳанӯз онҳоро дар хона интизоранд. бо донистани ин ҳама ман хомӯш будан наметавонам. президент, мардум мисли ман инҷо хеле зиёданд. бо ман ӯзбекҳои зиёд ҳастанд. чанд нафарро мо ба хок супурдем. ki mayda iltimos sizlardan yordam beringlar. ба нақли моддар Акбар тобистони соли гузашта ба Тотористон рафт ва дар корхонаи КамАЗ кор мекард. ба ӯ нафаре бо номи Сергей занг зада дар Ростови Лаби Дон кор пешниҳод кард. вай зодаи Ӯзбекистонро бо Андрей Колесникови русиягӣ шинос кард. Бобоева мегӯяд Андрей Акбарро ба комиссарияти ҳарбӣ бурда ба имзои қарордоди рафтан ба ҷанг маҷбур кардааст. бо писарам телефонӣ суҳбат кардам. вай мегӯяд ки ба онҳо об намедиҳанд. онҳо наменӯшанд, намешинанд, намехобанд. боқимондаи хӯроки дигаронро мехӯранд. муҳтарам вазири корҳои хориҷӣ, шумо ба куҷо менигаред? чаро барои баргардондани писарам кӯмак намекунед? ман ба тамоми ниҳодҳои Ӯзбекистон муроҷиат кардам. ба ман нома дар кор нест. ман писарамро мехоҳам. бачаи маро баргардонед. талоши хабарнигорон барои гирифтани шарҳи вазорати корҳои хориҷии Ӯзбекистон дар ин робита бенатиҷа буд. вале Андрей Колесников ки ба иддаои модар ҷавони ӯзбекистониро ба комиссарияти ҳарбӣ бурд ба хабарнигорон гуфт вай ронанда буда ба мусофиркашӣ машғул. ман ҳатто ному насаб ва рақами телефони онҳоеро ки писари маро ба кор дар Русия даъват карданд пешниҳод намудам. ин одамон ӯро фиреб карда азоб доданд. писари ман дар ҳолати вазнин аст. Тимурака Азмид ба ман гуфт ки мо писаратро бармегардонем. чаро вазорат маро фиреб медиҳад? Шавкат Мирамонович ба ман кӯмак кунед. шумо давлатро ба кӣ бовар кардаед? Акбар Қурбонов дар полигони ҳарбии рақами 41624 Луҳанск зери назорати низомиёни рус қарор дорад. мегӯяд барои саркашӣ аз ширкат дар ҷанг ӯ борҳо латукӯб шуда ангушти пояшро шикаста аз ғизо маҳрумаш карданд.